ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ассалому алайкум тамошобинони барномаи чашмаи умед, ҳамзабонони азиз, хонандагони азиз. Умедворам ки зиндагии шумо хуб рафтааст. Умедворам ки ин барномаи мо ба шумо як камагам бошад кӯмак карда истодааст. Ба ҳамин мақсад мо ин барнома сохтага ҳастем. Ин барнома ба шумо зина ба зина, зина ба зина фикронаи шумо дигар мекунад. Рӯзаш мерасад ки ман вақте ки дар бораи бизнес гап мезанам, шумо мефаҳмед ки хел кадом соҳае ба ки хоҳед бизнес кардана ёд мегиред. Гапи хуб аст, дар мардуми рус мегӯянд ки талантлив во всем талантлив. Лекин ман гум мекунам ки успешный человек во всем успешный. Ин чӣ гуфта гап? Агар ки шумо як бор муваффақ шудана ёд гиред, ҳамин формулае ки муваффақ шудана аст ку ҳавай дар тамоми соҳаи ҳаёт ба вай истифода бурда метед. чунки вай алгоритм вай монанд алгоритмаш 30% фарқият дорад. ҳар як кор мана мисол гӯем, агар ки шумо сохтмон кор кунед, спецификамон кор, чизҳои махсусиш гӯем. Агар ки автомобилни бизнес кунед, 30% дигаргунӣ дорад. ё ки шумо гӯем магазини хӯрока кушоед, ё ки шумо аграрни техника вай ба бизнес баз банд шавед. ҳар як тами 30% дигаргуниҳо дорад, не ки 70%, 80% алгоритми успех вай монанд аст. чунки инҷи ба ҳам финансовый учёт контрол бурдан дар кор, инҷи ба ҳам менеҷмент управление буданаш дар кор, инҷи ба ҳам нақша буданаш дар кор, финансовый модель буданаш дар кор. ҳамин чизош бисёр шакл. инҷи ба ҳам команда сохтан дар кор, унҷи ба ҳам команда сохтан дар кор. бисёр чизи алгоритм успех похоже. инҷи ба стратегия сохтан дар кор, вай ба ҳам стратегия сохтан дар кор. барои ман ҳозир мехоҳам ки аввал шумо ранге ки деҳқон замина тайёр мекунад, ман мехоҳам ки бисёртари шумо аввал фаҳмиши чуқур дошта бошед. агар ки шумо фаҳмиши чуқур дошта бошед, агар ки шумо тасаввуроти калон дошта бошед, баъд шумо бизнеси хуб сохтан метавонед. бисёр одамо бизнеси сар мекунанд, вақте ки бизнес кардану камтар корашон нағз намешаваду банкрот мешаванд, пулошон нест мешавад. ҳамаи ҳамин хатогия қиматшон мефурад. То есть таҷрибаи худ қатъи асар мегузонанд. учиться на свои ошибки. ҳама гандагиш ҳамин ки вақте ки одам фақат болои хатоёҳо худаш меомӯзад, ин беҳад мушкил мефурад, қимат мефурад. агар ки шумо ин аввал нағз карда омӯзед ҳамаи паҳлӯҳоша, дигаргуниҳоша, аз куҷо хатоиҳо зиёд мешавад, аз чӣ сабаб зиёд мешавад, кадом расходҳо пайдо мешавад, кадом гӯем подводни камни мегӯянд русҳо, кадом сангҳое ки дар зери об асту шумо намебинед ва ё аз куҷо пайдо мешавад. ҳамин пастию баландиша ки бисёртараша ки омӯхта, чӣ қадар бисёртар шумо агар информация дошта бошед, ҳамин қадар рискатон кам мешавад, то есть хатарнокии бизнесатон кам мешавад. имрӯз темае ки имрӯз ман гап мезанам, ин философия денежный поток. мехоҳам ки шумо аввал дар майнаи саратон ҷо кунед. денежный поток гуфта чиза мегӯянд, барои чӣ ҳаракат кардан дар коре ки шумо потоки пул созед. поток дарё бинед, дарё шабу рӯз мерад, зимистону тобистон мерад. анамина поток мегӯянд, поток. бизнес ҳамонест ки поток бошад, анамона денежный поток, анамин потоки пул. аввал фаҳмиши ҳавай пайдо шуданаш дар кор. вақте ки ман бисёр одамо мегӯям ки денежный поток созед, бисёр одамо ин чиз аввал намефаҳмад ва гумон мекунад ки чӣ хел ман месозам денежный поток, чӣ хел кунам, гуфта мана ин хел вай мекунад. не ки аввал шумо бояд ки фаҳмиши ҳамина пайдо кунед. нигоҳ кунем, дута мисол мебиёрам барое ки шумо фаҳмед. як мисол, масалан шумо ҳар боре ки маошатонро мегиред, ҳар моҳа маошатонро мегиред, шумо ҳамона ҷамъ кардан метавонед. анакун шумо тасаввур кунед ки шумо ба пули коғаз наметияну музди меҳнатон ба. ҳозир мо музди меҳнатон ба пули коғаз дода истодем. дуруст? шумо тасаввур кунед ки мани шумо пули коғаз не, ҳар як моҳа кори кардагимо ба як стакан об метиям. тасаввур кунем, мо ина мегӯем гимнастика воображения. тасаввур кунем ки шумо ба ҳозир ҷои ҳамин коғаз ба ҳозир коғаз доданан ку пештатар серебро, то есть вай медодан, серебро тилло медодан, пештатар нуқра тилло, ҳозир коғаз метиҳанд. анаку тасаввур кунед ки ҷои ҳамин коғаз ба шумо ба як стакан об метиҳанд. ҳамин моҳонаи даромади шумо метавонед ки ҳамин стакани оба ҳамаша расход кунед. ё ки шумо медонед ки ҳамин стакани об як қисмаша мисол расход кунед хӯрданӣ ба, як қисмаша либосборӣ ба, як қисмаша камбудои зиндагӣ ба, дига камакакаш монед. ҳамин камтари ҳамина як сатил ба ҷамъ кардан гиред. агар ки шумо ҳар моҳа даромади шумо ранги ба монанди стакан об бошаду шумо
یک قسمی همین دویمو سطل با جمع کردن گرید، همین یک روز نه یک روز سطل آب پر می شود. درست؟ سطل آب پر می شود. این پسنداز شما. گویم که من همین سرمایه شما میشه. همین سطل آب سرمایه شما میشه. پسنداز تا جمع شدن میگرد، جمع شدن میگرد. این سرمایه شما میشود. انا اکن نگاه کنید. دقت. این سرمایه شما شد. انا اکن نگاه کنید. اگر که شما همین سرمایه‌تون یک استکان گرید برای ریمونت خانه، با یک استکان گرید برای لباس مکتبه، 2-3 استکان گرید برای لچین پدر و مادر، با 2-3 استکان گرید برای توی فرزندها، با 2-3 استکان گرید برای گویم یک جا سفر کردن. یک مدت میشد که همین کپیتالتون تمام شد. ممکن باشه شما 1 سال یا 2 سال با جمع کردگی باشه، همون سطل آب کپیتالا باید تمام شد و برفت. برای که با آینده کار کنید، با مجبورید که از سر نو جمع کردن سر کنید. دقت. این یک راهی که آدم ها مشکلی زندگیشون حل میکنند. نه که این راه شما ثروتمند نمیکنند. این راه پدر و مادر ما شما میکردن. پدر و مادر شما ما میگفتن که پول پس انداز کن. پول پس انداز کن که یک روز مشکلیت به در کار میشه. پول پس انداز کن که یک روز زندگیت با فایده رود. این راهی که پدر و مادر من شما میکردن. جمع میکردن خانه ریمون میکردن. جمع میکردن فرزند زن و شوهر میدادن. جمع میکردن ماشین میخریدن. این فهمیش پدر و مادر ما. این عصر گذشته، سالهای 50، سالهای 70، سالهای 80 جمعیت ما همین به عادت کردگی. جمع کن برای یک روز مبادایت. جمع کرده با یکون کس کسل شد همون به خراجات میکنن تمام. تو از جمع میکنن که بعد همش را خود کنن. این یک راهه که آدم گمان میکنه که مشکلی زندگی ما حل میکنم. نه که اگر این رو هم کردن میتونید، این کار بد نیست. نه که یگان وقت ثروتمند نمیشوید. انا کن. من چیزا میخوام که شما فهمید. فلسفه денежного потока. یکم فهمیش денежный поток پیدا شدنش در کار. همین چیزی که سر من به جا شد، من تقدیرم دیگر کردم. یکمین چیزی که سر من به جا فهمیدم که به حد ضرور است که تمام انسان باید که هر یک شخصی که میخواد که محتاجمند پول نباشد باید که این چیز فهمه. انا کن. دویم راهش همون مثال میگیریم و دیگر راهش میگیم. اکنون تصور کنید که همون سرمایه جمع کردگی شما رنگ سطل آب نیو، سرمایه جمع کردگی شما تصور کنید که دریاچه هست. یک جوبارچه باشد، دریاچه باشد، رنگ دریاچه آب. کوهستان ما روید اگه میبینید دریاچه ها چه خیلی جمع میشوند. شما تصور کنید شما همین دریاچه با استکان خطی میرید برای آب یا که خود سطل گرفته میرید. دقت کنید وقتی که کپیتال شما رنگ سطل بود، شما خودتون اجازت میدادید فقط 1 استکان یا 2 استکان گرفتن لباس با 1 استکان یا 2 استکان گرفتن برای خوراک. شما نمیتونستید که همین کپیتالتون همین سطل گرفته یا لباس با یا که سیاحه با یا که یک توی با یا یک چی به خراجات کنید، چرا که دیگه سایه های زندگی به نمیرسید. انا کن اگر که کپیتال شما دریاچه باشه چی؟ دریاچه باشه چی؟ شما استکان خطی لب دریا میرید یا سطل خطی. شما به اوج لب دریا میرید، 1 سطل شما میتونید که استفاده برید برای خانه‌تون ریمون کردن. 10 سطل میتونید. شما میتونید که گرفتن سیاحی برفتن. شما میتونید که گرفتن لباسای بهترین پوشیدن. شما میتونید که خانه بهترین کردن. اکن دقت. فلسفه денежный поток چیه؟ اگر که شما لب دریاچه‌ای که درآمد باشد، شما با سرچشمه درآمد شما دریاچه نگاه کنید که کپیتال شما رنگ دریا، شب و روز پاتاک. تصور کنید که شما رفتید تو همین دریاچه 2 سطل آب گرفتید. آب کم میشود؟ نه. 10 سطل گرید کم میشود؟ نه. 50 سطل گرید همین دریاچه آبش کم میشود؟ نه. شما بیاید ودواز قطع گرید کم میشود؟ نه. ما میخوام که 2 تا چیز شما فهمیده نتون در کار. یکم وقتی که شما همین رنگ دریاچه آب برین درآمد میسازید، денежный поток میسازید،
ҳамин чанд қадаре ки мегиред ва тамом намешавад. як дуюмаш ин ки агар ки гирифтед ҷоша пур шудан мегирад. шумо гирифтед ҷоша пур шудан мегирад. накунед. ина ҳамин философияи воображения ҳозир ман аста пул мебирам, мефаҳметон. акун тасаввур кунед ки шумо $500 даромад доред. тасаввур кунед. дар асл $300 ё $500 даромад доред. ҳамин $300-500 ки шумо даромад карда истодед, ҳар моҳ шумо $50 ё $100 пасандоз кардед. $50 ё $100 аста пасандоз карда шумо ҷамъ кардед. вақте ки шумо ҳамин аз $50 то $100 пасандоз карда ҷамъ карда мегиред, мумкин ки дар як сол шумо $3000 ё $5000 ҷамъ кардед. бисёр аз 50%, 70% мардуми тоҷик дар хонаш пасандоз $5000 надорад. $3000 камаш дорад. 50-70%аш мумкин надошта бошад. шумо тасаввур кунед ки шумо ҷамъ кардани $3000 ё $5000. мисол, ане $5000 ё $3000 ё $5000 ё $10000 ки шумо ҷамъ кардед, мумкин як сол ба мумкин 2 сол ба анами сармояи шумо. Ки шумо метавонед ки ҳамин $5000 ё $10000 гиреду чикор кунед? шумо метавонед ки рафта хона ремонт кунед. шумо метавонед ки рафта мошин харед. шумо метавонед ки рафта либоси хуб гаред. ба ҳамин пулатон нест меша. капиталатон нест меша. бо аз саре нав маҷбуред ки бо як сол 2 сол меҳнат кунеду бо ҳамин пула ҷамъ кунед. баъд ҳамин ранги замкнути круг такрор шудан мегирад. шумо як сол 2 сол ҷамъ мекунед, бо расход мекунед. бо ҷамъ мекунед, бо расход мекунед. бо ҷамъ мекунед, бо расход мекунед. ин ранги замкнути круг мешавад. ҳаёт дигар намешавад. ҳар боре ки пултон тамом шуд, шумо мефаҳмед ки ман бо кор карданам дар кор. шумо кор кардан мегиред ки пул ҷамъ кунеду ҳамин проблемаҳои ҳал кардан гиред. ин роҳе ки падару модари ман шумо мо ба ёд доданд. ҷамъ кун, якчи хар. ҷамъ кун, хароҷот кун. ҷамъ кун, мушкили зиндагита ҳал кун. муҳтоҷи дигарон нашавӣ. ҳамин хел насиҳат мо мекарданд. худат пасандоз кун, ҷамъ кун ки худат зиндагита нақс куни, муҳтоҷи дигарон нашавӣ. ҳамин хел мо насиҳат мекарданд. ин як роҳ. лекин роҳ шумо сарватманд намекунад. як умр шумо пул ба муҳтоҷ мемонед. хонатон ба дивани нав пайдо мешавад, хонатон ба мумкин мошини нав пайдо шад, ремонти нав пайдо мешавад, лекин шумо доимо муҳтоҷи пул шуда мемонед. маҳдудият ба ҳастед. дар синни солатон ки рафт, вақте ки калонсолтар мешавад, баъд мушкилтар мешавад. чунки он хел кор кардан наметавонад. он хел қуввати коре надоред. анакун роҳи дуюмаш. шумо тасаввур кунед ки шумо сарчашмаи даромаде сохтед ки денежный поток. диққат. денежный поток. сарчашмаи даромаде сохтед ки ҳар моҳ аз 500 то $1000 то $2000 то $5000 шумо бовардан мегирад. тасаввур кунед просто тасаввур кунед. барои тасаввур кардан пул додан дар кор нест. просто тасаввур кунед ки ҳамин дарёча ҳар моҳ шумо ба $5000 оварда истода. тасаввур кунед. якум вигриши шумо, якум бурдбори шумо, агар ки шумо ҳамин $5000 гирифтеду ягон хатоӣ кардед, мисол ҳамин моҳа даромадатона гирифтеду ягон кор ба мондед, вай кор нашуд, ё ки ягон чиз харидед, хай мумкин маъқултун буд, мумкин маъқул набуд, шумо сахт азоб мекашед. не, бо аз сари нав шумо медонед ки як моҳ пас бо ҳамон даромад ҳаст, як моҳ пас бо ҳамон даромад ҳаст, 2 моҳ пас бо ҳамон даромад ҳаст. ё ки мисол гӯем шумо ҳамин пул гирифтеду мошин харидед, шумо сахт азоб мекашед. не, 2 моҳ пасаш бо ҳамон пул ҷамъ мешавад дастатон ба. вақте ки анамин сарчашмаи даромад сохтед, шумо анамин аз муҳтоҷии пул мебароед. ду тарафиқа гирем. арман улан. ну например гӯем арман улан. арман ҷамъ карда либос мехарид, ҷамъ карда хона мехарид, ҷамъ карда мошин харид, лекин дар дасташ дига пул нест. фақат доимо худаш маҷбур аст ки равад кор кунад. касалам шавад ки маҷбур аст равад кор кунад, чунки фарзандҳои диданаш дар кор. гирем улана, ё ки мисол гӯем манайва умара гирем. умар чикор мекунад? дар ҳамин пули ҷамъ кардагиш даромад сохт. ҳар моҳ $5000 даромад дорад. даромаде ки пулаш кор карда даромад оварда истодааст. бизнесаш кор карда даромад оварда истодааст. умар агар ки хатое кунад,
мисол $20,000 ба ягон бизнес ба хост ки инвестиция кунад ё $50,000 ба ягон чи харид сахт пушо мемонад? Не, баъд аз 4-5 моҳ бо ҳамин пул ҷамъ мешавад. ман мехоҳам ки майнаи сари шумо ба аввал фаҳмиши философияи денежный поток пайдо шавад. вақте ки философияи денежный поток пайдо шуд, шумо ба беҳад осон бошад дигар кора кардан. барои ҳамон якумин чизе ки шумо бояд пайдо шавад, ин философияи денежный поток. шумо фаҳмиданатон дар кор ки нисбати пула ҷамъ кардан, расход кардан, пула корфармидан беҳтар. одамҳо 4 гурӯҳ ба тақсим мешаванд. одамҳо 4 гурӯҳ ба тақсим мешаванд. якум гурӯҳи одамҳо пула пасандоз намекунад. ҳазору як баҳона мековад ки ҳамин кора накунад. мегӯяд ки ман ёшам, нағз зиндагӣ карданам дар кор, ман пулам намерасад, даромади ман итак камай, ин гапҳо барои одаму сарватманд, конечно ту ба осон аст. як бор ман як одам гуфтам ки ох пул пасандоз кун, ҳаётат дига мешавад. вай ман гуфт ки ҳамин гапҳо будгӣ, ҳозир пул доред ин гапҳо мегӯяд. вай гумон кард ки наверно ман таваллуд шудаму дастама пул пайдо шудагӣ буд. не, вай намефаҳмад ки бисёр одамои сарватманд аввал пулдор набуд, аввал сарватманд набуд. ҳаво фаҳмиду аста ҳаёташи дигар кард. ин якум табақаи одамо тамоман пасандоз намекунанд, гумон мекунанд ки пасандоз кардан бефоида аст. дуюм табақаи одамо мехоҳанд ки пасандоз кунанд, не ки вайҳо аз сабабе ки зиндагиҳошон хароҷоташ бисёр аст, фарзандҳо бисёранд, як одам кор мекунад 4 кас мехӯрад, як одам кор мекунад 10 кас хӯранда ҳаст. аз сабабе ки хароҷотошон зиёд аст вайҳо пасандоз кардан наметавонад, не ки мехоҳад, мефаҳмад. сеюм категория одамо аст, пасандоз мекунад, ҷамъ мекунад, баъд расход мекунад. ранге ки ҳозир ман армана гуфтам, ман ҷамъ мекунад, расход мекунад, ҷамъ мекунад, ҳамаша расход мекунад. сари 2 сол, 3 сол, 5 сол бо ҳамон аз сари нав ҳамон ҷои нуқтаи аввал ба мебиёд. чӣ хеле ки 3 сол пеш пул набуд, ҳамон хел истодааст. 5 сол пеш чӣ хеле ки ҳамон даромад $200 буд, ҳамон хел истодааст. то есть ақиб барафтан мегирад. чунки ки зиндагӣ қимат шуда пеш барафтан мегирад ва ақиб барафтан мегирад. нигоҳ кунед, агар ки мо ина мегӯем философия накопления, то есть ин коре ки падару модарам мо ба ёд додагӣ. мана мисол солҳои 90 хона чанд пул буд дар Тоҷикистон? хона дар Тоҷикистон $400 то $1000 то $1500 буд. ман хотирам ки $400-450 ба духонага, сехонага гирифтан мешуд. худ дар Душанбе ҳам даами ана $1000 ба хонаи зур мегирифтед. бовар кунед, ҳамин солҳои 95, 96, 97 хонаҳои беҳтарин мегирифтед шумо $700, $800 ба. ана кун мумкин ки шумо ба $100 буд дастума ё $200 то $700 баъзе одамо ҷамъ кард ки хона $3000 шуд. то $3000 ҷамъ кард ки хона $10000 шуд. то $10000 ҷамъ кард ки уже солҳои 2010 шуд, 2015 хона $50000 ба бурӯмад. дидед чӣ хел мушкил шуд? барои ҳамон мана ин ақидаи пул накопит карда кор кардан ва шумо тез аз мушкилӣ намебарорад. баъд мумкин ки баъзе вақт умр намерасад. ин ақида хуба ине ки ин кам аст. даври падару модарамо ба ин нормал набуд. чӣ ба? даври падару модарамо ҳама чиз стабил набуд. даври союз буд, стабил набуд. ҷамъ кор мекардед, оила мегирифтед, стабилна. ҳама оилакатон ҳама чӣ ба мерасид. бо мардум ба заён буд, мардум ба пасандоз буд, банкҳо ба мардум ба ҳама вақт пули зиёдатиш буд дар даври союз. чӣ ба ки сета чӣ бепул буд, больница, лечение бепул буд, хона ҳукумат медод бепул буд, учоба бепул буд. ин сета чӣ ҳозир хеле пул мегирад. ин сета чӣ ҳозир фарзандатон студент шава, фарзандатон мактаби миёна хоҳед ки илмен дурустед, маҷбуред ки пулаша тиед. ин сета чӣ ҳозир дору пулаки ай пештартар пулаки набуд. барои ҳамон оилаке ки мардум мегирифт ҳамаи басаш мекард. сета чизи асосия давраи союз бепул кардагӣ буд. сета чизе ки шумо сарфи назар одам ба криша над головой дар кор, одам ба хона дар кор. сарфи назар шумо камбағалед бояд образование дар кор, хондан дар кор, касал шудантон аз хоҳиши шумо қатъӣ намешавад кор. барои мо сета чизе ки давлат медонист, ҳамин сета чиза гирифтаги давлат ба душ ба кали худаш гирифтагӣ буд. мардум ба ҳама вақт пасандози пулаш буд. барои ҳамон модел ба ман ин хел пасандоз кунам як чӣ харам достаточно буд, бас буд. анако имрӯза ба ин камӣ мекунад. имрӯза беҳад ин камӣ мекунад. чорум категория одамо ҳаст. пула пасандоз мекунад, ҷамъ мекунад, капитал месозад, денежный поток месозад. анакун бо ман сеюм пример мебиёрам, барое ки шумо ҳар хел вариантош қати гуфтаест додам, то ки ҳамин майнаи сари шумо сахт ба қувват ҷо шавад, як бор ба қувват ҷо шавад, як умр кор мекунад. мана мисол шумо ҳозир Россия меред ё ки инҷи кор мекунед,
аста аста $20,000 ҷамъ кардед. Дута рафиқа мегирем, якташа бед мегӯем, якташа Абдурашид мегӯем, якти дигаша Ғуфрон мегӯем. Ғуфроншоҳ. Абдурашид, Ғуфроншоҳ. Мисол, ман даҳанам ба омад гуфтам. Абдурашид ва Ғуфроншоҳ. Диққат кунед. Мина мисол. Абдурашидам $20,000 ҷамъ кардаги ай мисол кор карда Россия ба ёки ин ҷиба ҳамаш ба 5 сол ба ҷамъ кард ё 2 сол ба ҷамъ кард, 10 сол ба сарфи назар. Сармоя дорад $20,000. Ана Ғуфроншоҳ дорад $20,000. Мисол. Ана кун Абдурашид фикронаи камбағале дорад, Ғуфроншоҳ фикронаи сарватманде дорад. Ғуфроншоҳ мефаҳмад ки пул коргари беҳтарин аст, Абдурашид бошад мегӯяд ки мен ҳаракат карда орзуҳома тезтар ба даст орам. Мошини хуб гирам, хуни хуб гирам, тӯи хуб кунам, зани нағз гирам, назди ёру рафиқ хел ба дабдаба гардам, обрӯ пайдо кунам. Абдурашид мераду ҳамин $20,000 бигӯем, мисол гӯем, ёки ягонта хона мекунад, ёки як участка мегираду ҳамон райони худашон ба кам арзонтару, ҳамин $20,000 бо аста-аста хона мекунад. $20,000 ба район ба хона кардан мешавад? Конечно мешавад. шаҳр ба як хонага гирифтан мешавад ё ду хонага? Мумкин ки камтар нарасад, ёки мумкин расад, намедонам, дидан дар кор. Мумкин ки камаке дига қарз мекунаду якта шаҳр ба як хонага мегирад. Обшем ҳамин пула расход мекунад барои жилё гирифтан, хона гирифтан. ё хона мекунад, ё хона мегирад. Пулаш дига нест. Дуруст? Хона гирифтагиш пул намебиёрад. Дуруст? Ана кун тасаввур кунед. бо маҷбур аст ки худаш равад амон Россия кор кунаду богарда. Бо гашта биёду бо амон кора кунад. Ё ки инҷи кор кунаду бо 4-5 сол дига бо пул ҷамъ кунад. Ин як философия. Ақидаи дастари Абдурашид будаги чӣ? Пул шуд, гум шуд. Ин гапе ки падару модари мо ба ёд додагӣ. Гапе ки ҷамъияти мо мегӯяд. Пул шуд, гум шуд. То есть аз пул одамо метарсанд. Одамо гум мекунанд ки пул бошад беқурб мешавад, пул бошад гум мешавад, пул бошад қарз мепурсад, пул бошад иро худат ту расходаш мекунӣ. биё ҳамин як хона гир мон вай меистад. Як рӯз фарзандат ба худат ба даркор мешавад. Дастат бо як гапе хубем тоҷикӣ дига мегӯям ки об ҳар рӯз кунда намебиёрад. ҳар рӯз дастат ба пул намеафтад. ҳозир пул дорӣ, тез хона гир. баро ба кадом мақсад ин кора мекунанд? Ба мақсаде ки ҳамин пул як ҷо банк карда монем ки нест нашавад. ё ки дар ҳақиқат хона зарур аст мегирад. ин ақидаи Абдурашид, ин ақидаи ҷомеаи мо. Ана Ғолибшоҳ аст. чӣ хел ақида дорад? Ғолибшоҳ хона дар кор, Ғолибшоҳ ба хона дар кор нест? Дар кор, ва ҳам хона надорад. Лекин Ғолибшоҳ чӣ мегӯяд? Ман коре карда, ман дига намехоҳам ки доимо мардикорӣ кунам, доимо кор карда гардам, $200 ба $500 ба $150 ба. Ман ин кора намехоҳам. Ман мехоҳам ки ҳамин пулама чӣ хеле карда кор фармоям ки ҳамин пулам даромад диҳад. Ғолибшоҳ мебиёду ҳамин $20,000 бигӯем, аввал $10,000 ҷудо кардан мемонад, 50% барои резервни фонд. Ҳамин $10,000 мегираду ягонта майдаҳак ё самбусахона мекушод, ё ки ягон магазини хӯрока мекушод, ё ки ягон палаткаи меваю сабзавот мекушод, ё ки ягон точкаи чӣ гум сухафрукти мефурӯхтагӣ мекушод, ё ки ягон маҳсулоте мебиёрад, як точка кушода маҳсулоти биринҷ фурӯшӣ мекунад, орд фурӯшӣ мекунад, як контейнер як кор мекунад. Обше 50% ҷудо мемонад барои резервни фонд, 50% ҳамина мегираду кор мефармояд, оборот ба мепартод. сарфи назар вай чӣ мекушод? ё ки ягон сартарошхона мекушод. Сарфи назар. То есть як корхона мекушод ки ҳар рӯз камакак даромад чакида меистад. ҳар рӯз прашкихона мекушод, шаурма мекушод. Ягон чӣ обшим, ман обшим мехоҳам ки шумо философия фаҳмед. То есть денежный поток месозад. Денежный поток ки ҳар рӯз даромад дода меистад. Стабилна. ё ки як хот-дог мекушод, ё ки як бутерброд мефурӯхтаги ҷо мекушод, ё ки як устохона мекушод ки соату телефон ҳами хеле ремонт мекунад, ё ки як магазин запчасти мекушод майдаҳак, як чӣ мекушояд. ин ишқилеб ки доимо даромад додан мегирад. аввал ба мумкин ки ҳамин ҷои ҳамин $300 ё $500 даромад метиҳад, аммо оиле ки худаше метиҳад. дига ҷо ба кор мекард, ҳамон $300 мегирифт. Мумкин аввал ба ҳамон хел ба аста-аста кор кардан мегирад. Аста-аста клиентош қати нағз кор мекунад, мизоҷон қати. Аста-аста кор карда, талабота ҳамон соҳаш ба зиёд кардан мегирад. Аста-аста. Хотиртун бай $10,000 пасандоз дошт. Вай меистад.
ане кор карда 3 моҳ 6 моҳ кор мекунад, уже ин корхонааш аз ҳамон ҷош мебарад, даромади хуб ба мебарад, $700 ба мебарад, $1000 ба мебарад. ана хотиртон бо вақташ ба вақт худаш оили қати кор мекард, $300 ё $500 қати кор мекард, ҳамон бо ҳамин пул аста ҷамъ карда буд. дуруст? $100 $200 ҳамин хел ҷамъ кардагӣ буд. ако тасаввур кунед ки даромадаш $1000 баромад, ҳамон монанди пештатар чӣ хеле ки зиндагӣ мекард, $200-300 ба ҳамон хел зиндагӣ мекунад, ҳамин барзиёдатиша мисол $1000 даромад дошта бошад, ҳамон ранги пештатар $300 ки зиндагӣ мекунад, ҳаракат мекунад ки бюджет расходаш ҳавай боло нашад. як вақти муайян ҳамон $300 пеша қати зиндагӣ кардан мегирад, мана ин $700 пасандоз карда, обратно ҷамъ карда уже нигоҳ мекунад ки бо ҳамон 10,000 запасашам ҳайко то ахири сола мебинад ки 3,000 ё 5,000 дига қабати вай ба пул ҷамъ кард, 15,000 шуд. ана кун ҳамин 15,000 кардагиш 10% илмаш мемонад. чӣ кор кунам ки ҳамин 1 точкама 2 точка кунам, 5 та кунам, 10 та кунам, чунки ки вай управление уже дига чӣ. вақте ки шумо 1 точка кушодед, вай худатон контрол мекунед, худатон управление мекунед. не ки вақте ки 2 та 3 та 5 та шуд, вай ба дига хел модел, дига хел система, шумо дига одамо хати кор карданатон даркор. мумкин ки ёру рафиқашо одамои бовариш аввал мегирад, хешу табораш аввал мегирад. мисол гӯем, ин мо ба мо дадия, мардуми мо ба инчи аста дуюм точка мекушод, мумкин ки дуюм точки кори вай нағз мешад, мумкин ки бад мешад. биед гӯем ки дуюм точкаш кораш пеш нарафт, маҳкам кард. сеюм точка мекушод, кораш нашуд, маҳкам кард. чорум точка кушод, кораш нашуд, маҳкам кард. мисол панҷум точка кушод, кораш соз шуд. нигоҳ кунед ки 1,5 сол пас панҷум точка кор, 2 та точка хуб дорад акун. анакун кора ёд гирифт камутум, уже фаҳмид. анаку ин точкаш $1000 доданаш, вай $300 ё $500 доданаш, уже 2 та точка дорад. ана бод ҳамин унҷи ба хотиртон бай камтар пулаш кам шуд. мумкин ки ин пулаш кам шуда як 5,000 мондагӣ ай пасандоз резервни фонд. анакун бо кор карда ин 2 та точка қати бо камутум капитала ҷамъ карда 10 та ба мебардораду, 10 та ба аста 10 та 12 та мебарад, сеюм точка мекушад. уже дар ин муддат мефаҳмад чӣ хел команда сохтана, чӣ хел ассортименти бора сохтана, чӣ хел клиентҳо қати кор кардана, чӣ хел сервиса сохтана, уже сеюм точка мекушад. анакун бо баъд аз чанд вақт, анакун 2 сол гузашт гӯем, уже нигоҳ кунед даромадаш ҳар моҳ таги $2,000 аз 3 та точка, якташ $1,000, якташ $400-500, якташ дигаш ишо $400, $2,000 даромад дорад. диққат карда истед гапи мана, диққат карда истед. баъд аз 3 сол мебинед ки 5 та точка дорад, пасандоз дорад, $5,000-10,000, 5 та точка дорад. уже ин 5 та точкаш мумкин $4,000 дода истодааст. баъд аз мебинед ки баъд аз ана 5 сол мебинед ки 20 та точка дорад. ана ина философия денежный поток мегӯяд. диққат кунед. баъд аз 5 сол 20 та точка дорад. ана ин 20 та точка ҳар моҳ мумкин ки вай ба $15,000-20,000 даромад дода истода. диққат. $15,000 ё $20,000 ҳар моҳ. ана кун 5 сол гузашт. 5 сол ин денежный поток сохт, 15,000 мумкин $20,000 ҳар моҳ, профессионал шуд, кораш пеш барафта истодааст. ана кун ҳаёти ин ғуфрона ҳар моҳ $15,000. нигоҳ кунед, агар биёд як хешу табораш ба $1,000 ёрдам кунад ё ки як хайру садақа кунад $2,000-3,000, камбағал меша? не. агар ки биёду мошин харад акош биёд додараш ба $5,000 ба, вай ба мушкилӣ метиҳад? не. агар биёду $50,000 ба хона харад, вай ба мушкилӣ метиҳад? не. чунки баъд аз 3 моҳ бо ҳамун 4 моҳ бо ҳамун пул ҳаст. 5 сол пас, 7 сол пас мумкин даромади вай мумкин ки 7 сол пас 40 та 50 та точка дорад, мебинед ки даромадаш як моҳ ба $30,000-50,000 ай. диққат, 30,000 ё $50,000 ай. тасаввур кунед, уже чӣ кор кардан метавад $30,000-50,000 ба? бо дасташ дарозтар аст, бо гала хубӣ кардан метавад. дуруст? аз денежный поток гирифта сохтан мегирад, хонаи беҳтарин мегирад, мошини беҳтарин мегирад, фарзандоша мактаби беҳтарин ба хононда метавад, либоси беҳтарин мегирад. акун диққат кардастед. гашта мебием Абдурашид ба рафиқаш ба. Абдурашид 7 сол пас
бо кор карда максимум мумкин ки оилакаш ҳамин 3000 5000 10000 ҷамъ карду бо мошин харид. анако дигоҳ кунед, ҳаёти Абдурашид куҷо ба монду, ҳаёти Ғуфрон куҷо ба рафт. барои ҳамон шумо фаҳмед ки философия денежный поток. аввал ҳамин каллатон ба қабул кунед, ман бояд капитали ҷамъ кардагима денежный поток созам. ҳамин чиза ҳазорҳо бор такрор кунед ки сахт ҷошад майни саратон ба. баъзе одамо аз сабабе ки ин чиза намефаҳманд доимо ҳамин муҳоҷирӣ ба як ҷоба кор мекунанд ё ки худи ҳамин тоҷикистон ба оилақати кор мекунанду дарав оилака куҷоба метиҳанд, дарав оилака ҳамон музди меҳнату капитали ҷамъ кардаш расход кардаам мегиранд. ман гумон мекунам ки ман содда карда фаҳмонда истодиам, оддӣ карда фаҳмонда истам. барои ки ҳар як талаби мактаб даже синфи як мана гӯш кунад ага бояд ки фаҳманд ман чӣ мехоҳам, чӣ гуфта истодиам. философияи денежный поток дутта асосии чизаш. якум философияи денежный поток дутта асосии чизаш. якум агар ки шумо вай пула гиред кам намешад, бо пур шуда омада истодад. дуюм вай пула гиреду чизе ки хоҳед худоӣ мекунед, мошин мехаред, хона мехаред, рискатон нест. чунки касалам шавед, бекорам монед, пирам шавед, вай даромад омада истодааст. ранги дарёча. Бизнес – это поток. Не одноразовый вещь. Это поток. ҳамватанои азиз гуроми, мумкин ки ҳозир шумо бизнесменед, мегӯед ки маълим ман чизҳоя медунам, ман и так будка дорам, и так заправка дорам, и так магазин запчаст дорам, ё ки гандум мебарам мефурӯшам, ё ки ин кор сабр карда мана дарсҳои оянда ман гӯш карда рафтан гиред. ман дар бораи тамоми намуди бизнес гап мезанам. ман ҳозир аз хурд аз поён гуфта истодиам, агар ки одам даже бизнес надошта бошад бояд аввал чикор кунад. аввал ин чиза фаҳмиша пайдо кунад. ба этап ман нишон медиҳам чӣ хел боинг сохта шудагиай, чӣ хел кока-кола сохтагиай, чӣ хел адидас сохта шудагиай, чӣ хел мерседес сохта, чӣ хел калонтарин гостинси дунё кардан метавонад, чӣ хел пансионатҳои беҳтарин кардан метавонад, чӣ хел заводҳои калон кардан метавонад. агар шумо кока-кола зиёд пул кор кунед, набоша мана гӯш накунед. даромади шумо агар ки аз $100 миллион зиёд бошад як солба, ман шумо ба ёрдам кардан наметавонам. чунки ман шогирдҳоям ҳаст ки то $100 миллион буромадаги сабароташ. ин зиёд ба ман шумо ёрдам кардан наметавонам. чунки ман кора накардем. то инаша ман кардаги. то инаша ман таҷриби корим ҳаст. барои ҳамон нигоҳ кунед, худи пастаракаш ман ёд додам ба метон. чунки ман шогирдое дорам ки таи қарзу гараф гирифта аста то миллионера ёд дода баровардаги бо ёрдами худованд. барои ҳамон ман халқи мо ки ресурси бисёр надорад, шароити бисёр надорад, аз майдаш ёд дода ман рафтан мегирам. ҳамватанои азиз, пасандоз карда, пула ҷамъ карда, фақат тоқат карда мана гӯш карда истед, саросои ман нашед. ягон кас ба нагӯед ки пул дорам. шумо муҳоҷирӣ ба кор мекунед, ҳаме пула падару модар ба роӣ накунед ва ё ин пула ҳамаша расход мекунад ва ё наметавонад пула саришта кардан. ҳаме пула счёт кушед, банкотон ба да ҳамон мусофирам бошед, счёт кушед, пула ҷамъ кардан гиред. хона ба пула надоред. чӣ ба? ман ба фаҳмонед ки диққат кунед, тамоми мардуме ки сарватманд шудагиай пулаша куҷо ба ҷамъ мекунад? банк ба. тамоми мардуме ки камбағалай пулаша тай болиш ба нигаҳ медорад. тай болиш ба ки нигаҳ доштан гирифтед, камбағал шудан мегиред. чунки тай болиш ба ки ҷамъ кардан гирифтед, зантун мебинад расход мекунад, додартун мебинад мепурсад, ҳамсоя ба мушкилиш, ба худатун ба як чи маъқул шуд расход мекунед. банк ба ки мондан гирифтед, хуштун намебиёд рафтаашда расход кардан ба дуртар аз шумо. чашматун ба задан намегирад. рафту тарсан ки банкрот мешаду дигар чи? банк беҳтар аст, чем шумо. банк надёжнитар аст, чем шумо. банкам банкрот мешавад, ман намегум. банкҳои давлатӣ бамонед. давлат гум намешавад. давлат ягон вақт гум намешавад. ахотир наброед. банковские чеки кушед ҷамъ кунед, агар ки дилатон пур набошад ки банк метавонад ки банковские чеки кушед, бале, инам инвеститсия. гирифта банковские чеки кушеду монед.
من شما چه خیلی اینوستیسیا کردن کجا با چیکار کردن همش قبط به قبط گفتم میگیرم حاضر فقط پول جمع کردن گیریم اگه کدوم پول با دلار یورو با جمع کردن نگاه دارید چی با که من شما دیدیم که ویس معاملات دنیایی دلار یورو قطعی برفتنه و یا کورسش پس نشدنه همین من میدونم که از سالی که 91 بار دلار من دستم بگرفته سال 93 بود کورسش میدونید چند بود روبل قطعی 620 روبل بود یکمین بار دستم با دلار دیدگیم به همین خیل 93 92 95 همین خیلی سالا بود اینا نگاه کنید تا به همین روزه من ندیدم که این دلار فرو اومده باشه فقط قیمت شده استوده بالاتر میبرد با میستد بالاتر میبرد با میستد بالاتر میبرد با میستد همون با جمع کردن گرید با من میگم چیکار کردن خب پروستو جمع کرده استید استا من وقتی که من در مدت یک سال چه خیلی بیزنس خردمیانه ساختن چه خیلی بیزنس پریزواست ساختن استحصالات چه خیلی بیزنس خرید و فروش کردن چه خیلی بیزنس در تاجیکستان کدوم بیزنس ها کردن چه خیلی بیزنس اگرارний سектор با сельское хозяйство کردن چه خیلی بیزنس недвижимость با کردن چه خیلی بیزنس خوراکا با کردن چه خیلی بیزنس نگویم تکستیل لباس من اینو با کار کنن چه خیلی مغازینا کشودن چه خیلی سیخا کشودن تمام همین направленияш ما استا گفته رفتن میگیرم شما اول همین با بهتر اول بسیارتر اینفورماسیا جمع کرده کپیتال جمع کردن گیرید خب وقتی که چقدر شما بسیارتر اینفورماسیا دارید خاطرتون باید کروگزار شما بسیار شد انا زونه فهمش شما زیاد شد من یک باشد مشکل من یک شده که رفت شما با آسان میشد پهلوهای کار میدونید نازکهای کار میبینید کار میفهمید بعد رسخاتون کمتر میشد بعد کاری که دیگر را $1000 میکنه شما $300 با کردن میتونید بعد انما وقت شما برد میکنید هموطنان عزیزم خاطر نبرید جمع کرده پسنداز کرده با نیت денежный поток من کاری کرده درآمد میسازم گفته همه خیلی نیت کرده جمع کردن گیرید کمش با 3 تا 10 تا یارو رفیقتون با همین ویدیو ریپوست کنید چون که خلق ما با این چی به ضرور ما باید که تمام خلق ما بیدار شود نگاه کنید هموطنان عزیز دو راهش است برای که ما جمعیت ما پیش رود دو راهش است یک راهش یا دولت پولدار شدنش در کار یا خلق پولدار شدنش در کار تکرار میکنم یا دولت پولدار شدنش در کار دولت پولدار شد رنگ советский союз پولدار شد و دولت پولدار شد و استا медицина مثال лечение образование همین چیزا содержатش خودش کرد با کارخانه ها خود دولت میساخت دقت کردید یا دولت پولدار شدنش در کار دولت که پولدار شد خیمزاودهای دیگه چیزا ساخته بود خاطرتون باید بسیار ویا میساخت کارخانه ها دولت پولدار شود یا خلق پولدار شدنش در کار انا کن حاضر با ما با کدومش آسانتر همین روزه وقت با دولت ما با حاضر ما یک گرانیتسا باقی هستیم بین مثال گویم تریتوری бывшей СССР و تریتوری افغانستان دیگه جاها ما یک زونه اهم اینوستیسیا آوردن قینای ما با ریسکوان زونه باقی هستیم برای همه قدر اکو ما گناهگار نیستیم که گیوگرافیا به همه خیلی جا با جا شدیم نه که چیزی که نباشد وطن آباد کردن در کار کن برای همه قدر حاضر همین شرایط امروزه با دولت پولدار کردن قین شد ما انا کن значит دل نمیمد دولت با інвестиції کلان آوردن قین میشد درآمد دولت از промышленность بودنش در کار استحصالات انا کن بودجет دولت به که حاضر پول بسیار نیست استحصالات کلان заводهای کلان ساختن قینه دولت با برای شرایط امروز ما دولت ما خوب بود نه که واقعا میخیلی که خود مردم تاجیک یا اون کس دیگه نه انا کن ما باید که значит خلق پولدار کنیم خلق پولدار شد جمعیت پیش میرد خلق پولدار شد بیزنس خرد و مایده همش پیش میبرود حاضر ما با آسانتر از خلق پولدار کردن چیم دولت پولدار شدنش خلق پولدار شد هم جمعیت پولدار میشه هم دولت پیش میرد برای که خلق پولدار شود شما مصلحت‌های من نغز گوش کنید هر یک اهالی هر یک خوجگی مایده کارخانه داشتنش در کار هر یک خوجگی کم باشه یک تا مغازین اسمی یک تا سیخ اسمی یک تا سرچشمه درآمد داشتنش در کار
ҳамин чиза мо аста гуфта мегирем. Дар муддати 1 сол ман гап мезанам, агар ки шумо гуфтагӯмро дар муддати 1 сол гӯш кунед, ман боварӣ комил дорам ки агар ки халқи мо ҳамаш хезаду мана ин хел даромадсоза сар кунад, ана мана гуфтагиба мебинед ки 1-5 сола ба хеле дигаргуниҳо мешавад. ман рости гап шумо герой бачаҳо, ҳамон бачаҳое ки ҳозир ҳамин рӯз ба дар Тоҷикистон бизнес карда истода, шумо герой. чунки ки шумо дар ҳамин банкҳо проценташ баланд. ман намегӯям ки налог осон аст ёки дигар соҳаҳои мисол, не ки налога додан дар кор. натиед а куҷо ҷамъият пеш мерад. ҳамин ману шумо корхона зиёд карда, налога доданамо дар кор. пешангоҳи мо кор кардану, роҳ сохтан, мактаб сохтан, балиса сохтан, хурдимо ба ману шумо истифода кардем. акун мо карданам дар кор барои ки фарзандҳомо дигарҳо истифода барад. як ғариби бечора рафта личини кардан тод. вай наметавонад Германия рава личини кунад ё Ҳиндустон ё Москва. ин беҳад зарур. шумо герой бачаҳое ки намин дар мусофирӣ кор карданед. як қисми ВВП Тоҷикистон ҳамин ҳисоби даромади муҳоҷиро ҳаст. инҷа не ки додару хоҳаротон рафта ремонт кардан аст, хонааша рафта мисол либос харидан аст, вай кардан аст. барои ҳамон ман мехоҳам ки шумо ҳамон пулатон инҷа рой накунед. камтараша ҷамъ кардан гиред. чунки чанд пуле ки инҷа рой кунад, ҳамаша расход мекунанд хонаба. шумо ҷамъ кардан гиред, ҷамъ киреду, баъд беду инҷа як бизнес кушед. мана гӯш кардан гиред, то ахираша мефаҳмед чӣ кор кардан дар кор. ё ки онҷа ман чӣ кор кардам? ман дигар давлатҳо бизнесама сохтам, якчанда бизнесва азоб кашидам, осон нест. даромади якум вай бизнесҳо аста Тоҷикистон ба инвеститсия карда истодиам. ё ки ин кора кунед. шумо бизнесмен бошеду даромадатон бошад дар дигар давлатҳо, аз даромади вай аста дар Тоҷикистонам برادرها بیزنس سازید. شما میتونید بگید که این نمیشد و این نمیشد. من نشون میدم کدوم بیزنس ها خوب کردن میشه در تاجیکستان. پروستا صبر کرده 1 سال منو گوش کنید. صبر کرده هر هفته گوش کنید. با یاردم خداوند خدا حافظ تا درس آینده.